Чашмои ҷодугари та зарди наймади гапде бадрашки ма бачия вол задам биё нигака ҳаррӯз хати яркасам ҳаррӯз да ҳар қичоқам қарки рашки ҷанка майли неки мара ба ҷока мумкин хид нишонтии битира задам байни братом ту ҳақ дори ҷудоӣ да неки мара на парто мефаҳмам ичи надиди ба и парени алкашид ҳаррӯз да дилит раш бид ҳаррӯз чашмот ба ашк бид гӯши хона да набро чое рафти мара пирса ту да мумкин нест хати дугона ҳамсинфаам курсид рафтан ягон ҷо праздник барои ту мотам буд дидани яшки чашми ту барои маълум кам буд идоф дида гирията намегум ки золи ту гирия ки ҷонум гирия ба гирия дилта холӣ ки ай хандаи ман метум та гирияи тоқ агит хубай номи ман нарафай дилат меҳрам да дрони хун май ман медонам гуноҳ ман номардона ошиқат кардам аввал да гапи ширин нағзиди яқоратат кардам дониста ки меси нағзиди маҷбури дидам баром гирия кадести қаркади ман сархам накардам напрсидам бахшиш какта запалошитат кардам рафт мият дигариш моҳ гузашт ҳафта гузашт такзад карди хабарам нашид баъди ту ягонта ранги ту дигар да барам нашид не намешава бету и хулоса яъни қашон телефонаги зангиш за ақаллан як дақиқа ба ёд оварда корота ҳамнозу нигоҳота баъди 151 тароза хандоота шабай фаромӯш нашаванда то саҳар бедорӣ свидания больница да прогулка парки рудаки шаве ки шофёри под кафи маву то бед фарид маву ту қафода шамол муҳои ту дару мепарид ту медонӣ кадом феъли тура надора ягон кас баъди гирияҳот ба як мачак дӯстам медорӣ бо ман занг задам барои бахшиш пурсӣ телефонашда неки хабари туи шомад зангиш наза шукадай